салом алейкум дӯстони азизам, рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. чихеле ки ваъда дода будам сумкаи барои родомро агар ки ҷамъ карданӣ шудам барои шумо сёмка карда мепартоям. бисёр хоҳишмандо бисёр буданд, барои ҳамин хостам ки ба ваъдаам вафо кунам. имрӯз ҳамин хел сумка заказ кардагӣ будам аз сайти Вайбрес. ҳардуи ҳамино комплект, ҳамин якташ ҳам хел калон, дуюмгиш бошад, михел майдача. ҳардуи ҳамино комплект 493 рубл заказ кардам. ҳозир акнун мебинем кани ягон ҷош ягон вай айб надорад гуфта. агар ки ягон ҷош даридагӣ ягон айб дошта бошад мебаред метиед, ҳатман возврат карда мешавад. мегирам пултона обратно бармегардонам. духтаро сумка беҳазна, ягон ҷош ягон айб нест, ягон ҷош даридагиам несту камтар запах дорад, як михел бӯи килонка мекунад. ҳозир акнун ман нишон медиҳам ки барои родом чӣ гирифтам ва барои мо чӣ лозим аст. духтароин ҳамин қадар чизе ҳаст барои родом. ман ба фикри худам ҳамхел гирифтам. чизе ки дар кор буд барои ман дар якум ҳомиладориам, дар якум таваллуд кардагиам ҳамон чизоя боз гирифтам. ҳозир ба шумо нишон медиҳам, мегӯям чӣ дар кор мешавад. ҳозир дар ин ҷо ман нишон медиҳам ҳама чизи даркориро барои родом ба худатон мегиред. ин якум сумка аст. барои мо дар кор мешавад аввал документҳои худамон, барое ки аз ҳама чизи лозима ин документ аст. дар ин ҷо ҳаст админ карта, полис, паспорт ва снилс. боз дар кор мешавад радавои сертификат. радавои сертификати мо духтурамон надодан, гуфтанд ки электронӣ аст. агар ки родом рафте худашон через компютер мебинанд. ва боз гирифтам барои худама об дар кор мешавад ва михел як дона носки. инҷода моиши тапочка мегӯянд ки моиши тапочка гиред. ягон намуд хеле чиз намемонанд, барое ки нашушта мешавад гуфта барои ҳамин моиши тапочка якта михел гирифтам. ин буд барои сумкаи якум. боз ки акнун коронавирусу вай барои мин боз ман дар инҷа ҳамихел як пачкач гирифтам, маска гирифтам. фикр кардам ки дар кор мешавад маская. боз акнун баъд аз таваллуд кардан дар ин ҷо ман як хела чиз гирифтам. дар ин ҷо гирифтам дута полотенса, михел якта полотенсаи майдача, якта дигаш камтар калонтар. ва боз дар ин ҷо халат, сорочки, кати халат дар кор мешавад. носки бо гирифтам. ман халату сорочки ба ҳамроҳи худам нагирифтам. аз родом мада додагӣ будам. аз родом метиҳанд худашон. баъд аз родом метавонед ки ини худатонро пӯшед, ини худатонро баред. боз ҳамин хел чизҳо барои занона гирифтам. ватни диск, хати ухачистка, инҷода пленка барои кӯдак, вале бо як намуди дигар пленка гирифтани ҳастам. прокладка барои груд, инҷода молокосос ва боз барои кӯдака ҳамихел яду чиза гирифтам. акнун намедонам ки чӣ дар кор мешавад ростӣ барои кӯдак, барое ки микаило вақте таваллуд кардагӣ будам ҳамроҳи ман набуд. аз сабаби ки весаш кам ки буд вай дар дигар ҷо хоб, ман худам тоқа будам дар палата. барои ҳамин ҳамихел як дута шапкача гирифтам, як дута либосча гирифтамаш. бокс ки агар ки дар кор шуд ягон чӣ шавҳарам мегӯям мебарад. ва пленка нагирифтам барои лӯлка кардан. шояд ки аз духтур тиян, агар ки надодам боз шавҳарама мегӯям худашон мебиёранд. памперс дар кор буд, памперсам нахаридам, вале иншаллоҳ ки пагоям ки пагои дигар боз памперс мехарам. анам хел духтаро ҳамин қадар чиз ҳозирашта ман гирифтам. аз ҳама чизо инош ҳеҷ вай нест. ҳамин чизои лозимаро гирифтам тамом. ҳама чизи лозима ҳамино ҳаст. ва ёша баъд ягон каса мегӯӣ мебиёранда, шавҳарат бошад мебиёранда, хонагиётон ягонташ бошад ҳатман мебаранд. ин ҳама чизое ки нишон додам, ино баъд аз
таваллуд кардан барои мо дар кор мешавад. Инаи ҳозир сумкаи кавонда мемонам. Он чизе ки барои родом барои ман дар кор аст, барои таваллуд кардан не ба ин сумкаи майдача мегирам. духтарҳо сумкаяман хел ҷамъгир карданд ва дурунашон андохтанд. Бинед сумкачаҳо чӣ хел удобни хушрӯ аст. Он қадар пакет ягон чӣ намегирӣ. Ҳамин хел сумкаи удобни, инашам хел калони хушрӯ будааст. Ҳама чӣ мебарад. Дар инҷа ҳама чизои дар кория гирифтам, вале дар инҷо боз бояд ба кӯдака якта памперс гирам, пачка памперс ва боз гуфта намонам ки барои родом дар кор мешавад зубной паста, зубной щётка, шампун, вале онҳоям нагирифтам. Вале мегирам, дар онашон мемонам. Ҳамин қадар чиз дар инҷа боз барои липиская ҳамон чизошам андохтам. Яъне либоса қаси конверташ андохтам. Ҳамин қадар чиз буд ҳозирашта. Ҳозир агар ки дар ёдам монад ягон чӣ боз бинам ки чӣ дар кор бошад мегирам, меандозам. Агар ки ягон чиро ман нагуфта бошам, аз ёдам баромада бошад, марҳамат дар комментария нависед. ҳатман ман дар инҷо поваям дабавид мекунам.